Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Mercedes-benz S класса ки соли бароишаш 2012 сола ки яъни сайзтани беҳтарин сӯзишвориш мегӯяд бензини холӣ аст. объеми мотори 3.5 литр, коробкаш автомат. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, электропакет, салон тоза, кожаний салон, яъне ки 3 та дига монитор, телевизор дорад ки мошин мегӯяд ҳамаи чизош кор мекунад, фула мегӯяд ҳамаи чизои лозим. Ягон ҷош мегӯяд, ягон сараф, ягон расход надорад, фақат мегирем ҳай мекунем. Мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон дар пойтахт нархаш 199 000 сомония ки боз мегӯяд савдок ва муомила мекунем. мегӯяд дар назди капоти мошин беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор муомилаш дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо агар ҳама хеле мошин лозим аст, дӯстон маромад рақамошон дар поини видео меаст. метавонед маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмода гирен. шумо агар ҳама хеле мошини фурӯшии замин, хона, квартира, чизе барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, дар номери имо ба саб рӯй кунед. мо дар фурӯш мемонем. мошини фурӯшии навбати аст баъдон Daewoo Nexia аст ки свети ҳам хеле савз соли бароишаш 1997 сола мегӯяд соҳибшон. хоб сӯзишвориш бензин, газ ҳамаш кор мекунад. объеми мотораш 1.5 литр мегӯяд. простой, коробкаш автомат мегӯяд соҳибош. мошин мегӯяд салон нормал, балоно 60%, 4 та диска, каунтар мегӯяд кор дора, каунтар мелчовка мегӯяд, кор расход дора мегӯяд соҳибшон. мегӯяд номерош транзит, мегӯяд срочно сум дар кора мошина мефурӯшем. мошин дар шаҳри Хучанди Бостони айни ҳол қарор дорад. нархаш 8500 сомония ки камтар дига муомилаш мекунем. мегӯяд дар назди капот срочно мегӯяд мефурӯшем сум дар кора. ба кадом бардорем ки хали Nexia арзон дар кор аст. бу камтарак мелчовка расход дошта, хай нагуфтиян чи расход аслашон мепӯшен. дар шаҳри Хучанд аст. метавонем ки маълумоти пурраша аз рақамҳо поёмда гирен. аз шумо хоҳиш мемонам ки баъдон фақат лайкотонам монам. як лайк бепула аз шумо хоҳиш ки монем ва чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван свети сафедаш соли бароишаш 1995 сола ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1.6 литр мегӯяд соҳибаш. коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та балони қариб ки 70%, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, салон тоза, магнитофон. мотор мегӯяд 100% бе ягон камбуда мотор мегӯяд, яъне ки ғам ягон расход надорад. тоқа сумкати мегӯяд вариантҳои алишӣ надорад. тоқа мегӯяд соҳибшон сум дар кора. мошин дар шаҳри Душанбе бардорен аз айни ҳол нархаш 25 000 сомония ки боз мегӯяд ки дар назди капоти мошин савдо мекунем. ба кадоме ки агар харидори аниқ бошад, яъне ки салонш тоза 95 сол буда. хай рақамошон мондага дӯстон азиз, маълумот метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирен. чӣ мошине ки дар кора ба шумо, албатта ки нависед кадом сол чӣ хел мошин, фақат камтарак сабр кунем. мо ҷудо карда дар видеои оянда ё ки видеои дигариша албатта пешкаштон мекунем. фақат аз шумо ки як дуна лайка нам хали ҷиқи нам аётон абруварда лайка мондан гирем. бадрон мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Mercedes-benz C класса ки сечкаи сафед соли бароишаш 1996 сола. хоб сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 2 литр мегӯяд. коробкаш автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4 дорад мегӯяд. 4 та электропакета, 4 та балонои 90% мегӯяд, 4 та диска. хоб яъне ки кожаний салон мегӯяд, кондитсионер, лифт дорад мегӯяд. ҳамин лифтам қадиш ҳаст мегӯяд, яъне ки каме кош боло паст мешавад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд, яъне ки моторшам мегӯяд, вагони мегӯяд, нав заде мегӯяд, дкд мегӯяд. масалан моторша нав 15 рус мегӯяд часподе. мошинча мегӯяд, яъне беҳадди базоре пои худ объем кардагия ягон кам буда, объемни яъне переходи американский кардагия мегӯяд соҳибшон. хай дӯстон маълумот шуро сика бисёртар аст, ҳамаша фаҳмода наметавонем. хай кадомитон мехарен, дар рақамошон занг мезанем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 43 000 сомония ки боз мегӯяд муомила мекунем.
ба кадоми шумо хай маъқул аст маромад яке мошинча тенҷа дигар маълумотча гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, Toyota Mark аст ки чихеле шумо дар ҳар як видеомон қариб хоҳиш мекунед. Toyota Mark як таймони дӯстони азиз, ина пешниҳод шуд ки мо барои шумо омода кардем. соли бароишаш 1996 сол ки сӯзишвориш бензин газ мегад кор мекунад, абиём мотораш 2 литра коробкаш автомат аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонаи 60%, кондитсионерш ҳам мегад кор мекунад дорад, ходовойш мегад нав кардагай, мотор мегад 100% беягу камбудӣ, магнитофон, яъне ки ҳамаи чизои равнои аз худаш кор мекунад. дӯстони азиз ки мошин мегад 100% ягон камбудиша ба мо нагуфтиянд. мошин дар территорияи Душанбе мегад соҳибшон, нархаш 22000 сомон, яки савдо муомилаш дар назди капоти мошин мегад срочно ки мефурӯша мегад, ки ҳуҷҷатҳои мошин мегад бучидагай нашо танировкаш ягон маълумот додаги нестанд. дӯстони азиз, хай кадомитон мехарин як бор алоқа карда аз худашон мепурсен, фақат одамони харид. дӯстони азиз, дӯстон бисёри баъд гап намезанам, яке ки бисёри баъд такрор намекунам, фақат аз шумо хоҳиш ки аз ёди шумо набурад лайкотона мондан гиред, ин қад дастгирӣ аз шумо, фақат хоҳиш кам як лайкотона мондан гиред ва далш тамошо кардан гиред. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон бояд тега аст Mercedes-benz C-класс ки сечка, яъне ки абиёмони кадаги мегад соҳибшон. соли бароишаш 1997 сол аст, сӯзишвориш бензин газ ҳар кор мекунад, абиём мотораш 8 литра коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та балонои қариб ки нав, 4 та диска, кондитсионер ҳамаш кор мекунад, мегад 4 электропакет, салон тоза, раднои краска сафеда. мошин мегад яъне ки сатфои тоза мегад, нашуд нархш мегад аз пеш капот мегад, яъне бо муомилаи хуб мекунем мегад соҳибшон, ҳамихел муомила мекунем. хоб мошин дар шаҳри Душанбе аст бардо, дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахта, нархаш 45000 сомон, яки 97 сола бо темболи абиём мекадаги ки 4 электропакет, кондитсионер ҳамаш дошта ки мошин беҳад арзон аст. хай хитон бинед нихи нархода ёфтан қин аст. хай баъзе моментҳо мешавад аз 45000 сомон мегаз боз муомила мекунем. ба кадоми шумо хай маъқул аст ки харидор бошед, ягон маълумотш фаҳмо набошад, маромад рақамошон дар поини видео мондагиай, метавонед ки пурра карда аз худашон фақат бо маълумотҳои нофаҳмиша аз худашон гиред. маромад мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш хеле ки чанд борам хоҳиш мекардем, яъне ки ба мо пешниҳод карданд ки мо монем, яъне ки мондаесем барои шумо дӯстони азиз. хоб соли бароишаш 2000 сол аст ки сӯзишвораш мегад дизеле, абиём мотораш 2 литра коробкаш механика аст ки мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегад, яъне ки линияда кор мекунад, 100% мошин мегад бе ягон камбудӣ. 4 та диска, 4 та балонаи 60%, магнитофон, салон тоза, скамейкамаш хуб, раднои краска мегад, мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегад, яъне ки сӯзишвориш дизеле бардорон. мошин бе ягон камбудӣ, яъне ки ходовойшам нормалне, яъне ки мошин мегад как раз мегад дар линия, яъне ки 100% барои кор кардан мувофиқ аст. мошин дар шаҳри Душанбе аст, нархаш 33000 сомон, яки савдо муомилаш дар назди капоти мошин мекунем мегад соҳибош. ба кадоми шумо агар хеле мошин лозим аст, яъне ки Hyundai Starex мошини мусофиркаш, маромад метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз рақамои поёмода занг зада гирем. мошини фурӯши навбатии мо дӯстони азиз аст Opel Vectra аст ки Opel Vectra соли бароишаш 1991 сол ки сӯзишвориш бензин газ мегад, ҳар даш кор мекунад, абиём мотораш 8 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳуҷҷатош мегад нав бучидаги аст, 4 та балонаи, яъне ки 50% хай миёна аст дӯстони азиз ки дискаҳои худаш, салоншам нормалне, мошин мегад дар ҳолати кория, хай яъне ки 100% мегад соҳибшон, дигар маълумото ба телефон катӣ. мошин дар шаҳри Душанбе мегад соҳибош, нархаш 11500 сомон, яки боз ҳамира мегад дар назди капот мегад бо ҳам савдо мекунем мегад соҳибшон, ҳамиқа арзоне бо ҳамира мегад арзон мекунем, срочно мегад сум дар курай. хай рақамошон мондага метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бо дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. мошини фурӯши навбатии мо дӯстони азиз аст Daewoo Lacetti аст ки соли бароишаш 2006 сол аст, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абиём мотораш 6 литри простой мегад соҳибшон, коробкаш механика аст ки мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 та диска, 4 та балонаи 60% қариб ки нав аст, салон тоза, магнитофон, кондитсионер, электропакет, яъне ки салоншам тоза бада мегад, мошин серебристи свед, маълумотои пурра мегад, телефон катӣ, яъне ки хушон метиянд. мошин дар шаҳри Турсун зода бардони азиз, айни ҳол дар шаҳри Регард аст, нархаш 28000 сомон, яки нашуд арзон кардан
ба мо ягон чӣ гуфтагӣ нестам бардор не ки серано паҳливон арзон мекунанд ҳамаи мошин арзон намекунем мегӯянд не ки дар назди пулгириш дар пеши мошин паҳливон арзон мекунанд бардор хай хитор бинем мошинча мегӯяд тоза бенкамди кадоме ки мехаранд маълумотҳои пурра бо телефон кардем 28 000 сомонӣ рақамошон дар поини видео ҳастанд маромад занг занен дигар маълумоти пурраша гиред ки 2006 сол будае. Мошини фуруши навбати сарбардорон Mercedes-benz C-класса ки сечка аст соли барои 1998 сола сӯзишуриш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.8 литр аст яъне ки сечка объем аст коробкаш механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад гази еврачо дорад мегӯяд як сурат танировка 7 моҳи дига қариб ки ҳуҷҷат тайм мегӯяд хайбу ани қадам мегирад дӯстон азиз балолаш ҳам суд аст дискаҳои худаш мошинча мегӯяд ягон камбуд кондитсионер ҳамаш электропакет ҳамаш 100% кор мекунад рости ки маълумотош бисёр аст ҳамаша хонда наметавонем хас аз худашон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе аст бардор нархаш 55 000 сомония ки боз савдо муомилаш дар назди афроди мошин боз мешавад фақат одамони харидор астанд харидор бошанд яъне ки ҳамин маълумот дага аст рақамошон дар поини видео аст бардор кадом метавонед агар мехарем моне ки рақамошон аст метавонед дигар маълумотча аз ҳамин рақамо гиред марама. мошини фуруши навбати сарбардорон Daewoo Tico аст ки чихеле шумо дар комментария хоҳиш карда ки Daewoo Tico монем на бариш мо омода кардем соли барои 1996 сола ки сӯзишвориш мегӯяд бензин газ ҳардуш кор мекунад объем мотораш мегӯяд 0.8 литри простой аст яъне ки экономи аст коробкаш автомат аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин 4 та балоное ки 60% дискаҳои худаш нормални салон тоза коробкаш автоматай мошин мегӯяд яъне ки чотка мегӯяд бе камбудӣ гуфтагӣ аст яъне ки камбудиша ба мо гуфтагӣ нестам бардорон хай худатон ани қадам мегирен мошин дар шаҳри Хучанд Бостони аст айни ҳол нархаш 13500 сомонӣ аст ки боз мегӯяд савдо ва муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин мекунем кадоме ки мехарад рақамошо дар поини видео аст ба кадоме шумо агар хеле мошин лозим аст маромад занг занед дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо поёмда гирен шумо агар хеле мошини фуруши замин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед дар номери имо васаб роя кунед сурат чақати маълумотош реклама фурӯшда мемонед. мошини фуруши навбати сарбардорон бо аст Mercedes-benz C-класса ки сечка соли барои 1994 сола ки сӯзишвориш бензини холия мега объем мотораш 2 литр аст коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техника мега мошин мега хадавои балонош дискаош нормал не электропой фақат мега як краска мекунем мега ҳам хеле камтар корш аст мега краска хоҳем мекунем нахоҳем намекунем хай бо ани қадам мегирем дӯстон азиз мошин 100% мега краскаша чизи гуфтагӣ аст морам ростига маълумотша соз нафаҳмидем бардор хас бо ани қадам мегирен мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 32 000 сомония мегӯяд соҳибаш боз кадоме ки мехарад муомила мекунем мега дар назди капоти мошин срочна мега фақат суми холӣ дар кора бардорон хай ба кадомтон агар маъқул аст ягон варианту доред яъне ки нархшам арзон аст ки 94 сола боз муомила мекунем мега рақамошон аст маромад дигар метавонед маълумоти пурраша аз худашон гирен салон тоза диска писка балонош электропакет ҳамаш кор мекард хай бо ани қада гирем дӯстони азиз шумо агар хеле мошини фурушӣ дошта бошед метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо васаб роя кунем реклама фарқ надора хонаи заминаи квартираи чизе ки набоша мо фурӯш дар мемонем бардони азиз ин буд ки 12 хона яъне ки мошини фурушӣ ба мо равон кардан мо пешкаштон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.